барои зиёд шидани шанси бурд кардан аз конкурси мо хостем камтарак призои конкурсмона иваз кунем. аз ба ҷои мошине ки дар конкурс приз намондагиай барои 4 нафар 5000 сомонӣ приз мемонем. ҳамагӣ дар конкурси мо 19та приз мебошад, 10та конверти 1000 рубла, 5та телефон ва барои 4 нафар 5000 сомонӣ. дар конкурси мо ҳамагӣ 1200 дона билетай. шанси бурд кардана хела зиёд кардем. нархи як дона билет 300 рубл, яъне 47 сомонӣ. ти метавонӣ билет бихарӣ ва бурд кунӣ. рақамҳои картаи Сбербанк дар 300 рубл ё 47 сомонӣ мепартоӣ. чекта дар рақамҳои WhatsApp роӣ мекунӣ. ногуфта намонад, дар конкурси мо 19 дона призай. анҷоми конкурс рӯзи 20 ноябр мебошад. конкурси мо ғолиб ша дар инами Instagram муайян мекунад. бидро обуна боша дар Instagram. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров, барномаҳои канали ЮРИСТ. тамошобинони азиз, мо чанд ахбороти нав дастрас кардем ба шумо пешниҳод мекунем то охири навор бо диққат гӯш кунед то аз хабарҳои нав шуморам огоҳ бошед ва ба мисли доимӣ мо қурби асъори имрӯзара баҳри шумо пешниҳод мегардонем. мутобиқи маълумоти Бонки Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои имрӯз 1000 рубли русӣ баробар мебошад ба 158 сомону 50 дирҳам ва 100 евро боша баробар мебошад ба 1320 сомон, 100 доллар баробар ба 1127 сомонӣ. чӣ хеле ки мо дирӯз видео кардем ва дар видеои худмон қайд намудем ки муовини шаҳрдори Москав ба хулосае омад ки дасткашӣ кунанд аз муҳоҷирони корие ки дар биноҳои сохтмонӣ кору ва фаъолият мекунанд. аз сабабе ки дар биноҳои сохтмонӣ шахсиятҳое ки кору фаъолият мекунанд музди маоши 70 000 ё ки 80 000 қонаашон намекунад ва ба ҳамин хотир муовини шаҳрдори Москав ба хулосае омад ва гуфт ки мо як лоиҳае тайёр мекунем то ҳама биноҳои сохтмонии Москав аз кор ва фаъолияти муҳоҷирон дасткашӣ кунанд. мо дирӯз гуфтем ки танҳо дар Москав и кор ба амал меояд ва имрӯз дар хабари нави мо гуфта шудагӣ аст ки дар саросари Федератсияи Россия ҳамин тасмима баҳри муҳоҷирон гирифтагӣ ҳастанд. пешниҳоди даст кашидан аз хадамоти муҳоҷирони корӣ дар Федератсияи Россия хориҷиёнро на танҳо дар сохтмонҳо балки дар соҳаи кишоварзӣ, ҳамлу нақл ва дигар соҳаҳои кишвар иваз кардан мумкин аст ва инчунин қайд намуданд мо пешниҳод менамоем ки дар ҳама минтақаҳо ва соҳаҳо кишоварзӣ, савдои чакана, ҳамлу нақл ва ғайра низ ҳамин шева амалӣ карда шавад. ва инчунин гуфтанд мо тасдиқ кардем ҳар қадар зудтар маош зиёд шавад саноат ҳамон қадар бештар рушд мекунад, таъкид кард Миронов. ёдовар мешавем ки қаблан идеяи даст кашидан аз хизматрасонии муҳоҷирон дар сохтмонҳои Москав аз ҷониби муовини сохтмони раиси шаҳри Москав ба инобат гирифта шуда буд ва пешниҳод карда буд ва имрӯз бошад дар тамоми Федератсияи Россия ба ҳамин гуна хулоса омаданд. ва барои ин қарорат тасдиқ кардан коршиносони Федератсияи Россия қайд намуданд ки ин пешниҳод номумкин арзёбӣ карда мешавад ва шаҳрвандои Федератсияи Россия дар кор ва фаъолиятҳое ки муҳоҷирон ба анҷом мерасонанд кор карданшон номумкин аст. дорухонаи шифофармо доруҳои табииро ба шумо пешниҳод мекунад. эпимедиумная паста барои хунукиҳои бадан ва инчунин доруҳо барои простатит ва хунукиҳои занона, равғани гули садбарг барои гардиши хунро хуб кардан ва дарди сар ва бемориҳои дил фоидаовар аст ва инчунин барои кам кардани вазни худ ё зиёд кардани вазни худ ба шумо дорухонаи шифо метавонад кӯмак расонад ва равғани сиёҳдона барои ҳама намуди дардҳо. рақамҳо дар рӯи экран. агар аз номи ЮРИСТ муроҷиат кунед бурда расонидани доруҳо ройгон мешавад. ахбороти дигар оиди туман дар Федератсияи Россия шаҳри Москав чандин парвозҳоро қатъ гардонид, яъне ки аз сабаби зиёд будани туман парвозҳо ба анҷом нарасиданд ва соатҳоша дигар карданд ё ки рӯзҳоша ба дигар рӯзҳо монданд. бар асари моҳ дар фурудгоҳи шаҳри Москав беш аз 100 парвоз лағв шуд. хабар медиҳад хадамоти Яндекс. ҳамин тариқ то соати 8:30 дар фурудгоҳи Внуково 5 парвоз комилан лағв шуд ва 20 парвоз ба вақти номуайян гузошта шуданд. чунин вазъият дар Домодедово ва Шереметово низ сурат гирифт.
дар Дамадед ва 15 парвоз. 29 парвози дигар боздошта шуда дар Шереметова бошад. Парвози 15 ҳавопаймоӣ манъ гардида 35 парвози дигар ба таъхир гузошта шуд. ва дар ҳамин ҳол агентии федералии нақлиёти ҳавоии Федератсияи Россия қайд намуд, ки беш аз 30 ҳавопаймо натавонистанд дар Москав фуруд оянд. яъне ҳавопаймоҳое ки аз дигар давлатҳо ба Федератсияи Россия шаҳри Москав бояд парвозошона ба анҷом мерасониданд, мутаассифона фуруд омада натонистанд. ахбороти дигар ки дар ин маврид бисёре аз нафарҳо савол медоданд, ки чанд фоиз даъват ба хизмати ҳарбӣ аллакай ба анҷом расида. вазорати дифоъ гуфт нақшаи даъват намудан чанд фисад иҷро шудааст ва вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ба анҷом расонид аллакай. аз вазорати дифоъи ҷумҳурии Тоҷикистон хабар доданд, ки дар як моҳи даъвати ҷавонон ба хидмати ҳарбӣ дар шаҳру вилоятҳои ҷумҳурӣ вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон нахустин шуда барномаро 100% иҷро кард. ба иттилооти хабарот даъват ба артиш дар шаҳри Душанбе низ наздик ба анҷомёбист. вилояти Суғд бошад давоми як моҳ 56 ва навоҳиҳои тобеи ҷумҳурӣ 80% нақшаи даъватро иҷро карданд. барномаи даъват ба хизмат дар вилояти Хатлон 54% иҷро шудааст, ки нисбат ба дигар шаҳру навоҳиҳо камтар мебошад. ёдовар мешавем, ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон усули даъват ба хидмати ҳарбӣ тағйир ёфтааст. яъне ки чихеле ки мо дар чандин барномаҳомон гуфта будем, ин хизмати алтернативиро дар назар дорем, ки бо пардохт кардани 25200 сомон шаҳрванд метавонад аз тӯли 2 сол хизмат кардан озод шавад. тамошобинони азиз, ин буд ахборотҳои имрӯзаи мо ва барномаҳои нави моро интизор бошен. барномаро ба анҷом мерасонем. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.